дар имрӯза видео хона, замин ва дигар хабарҳо ҳастанд. пеш ай видеоро сар кардан дар видео лайка биҷиқен. мо видеоро сар мекунем. рафтем. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем. бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. пеш аз видеоро сар кардан, ман мехостум ба шумо як каналро тавсия бидем ки як канали духтари холай будурен дастгириш кинен. ҳозирашта каналаши ман пеш бурдестам, рӯзои назди худаш бекор шава, чӣ хел алаф дарафт мекуна, чӣ хел чӣ мекуна, ҳамаша баъд ба шумо сиёмка мекуна, пешкаи шумо мегардона. дурен дастгирӣ кунем бародаро. силкаш дар поёни видео ва дар описание закрепит мекунам. будурен дастгирӣ кунен. дастгирии шумо пешравии ҳар яктан мо шумост. дурен дастгирӣ кунем бародаро. пешакӣ ҳазор раҳмат. дар пои зам бинависен дорун теҷе. иншоалло пайдо мешава. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор, деҳаи ганҷирес. 6 сотиқ заминай, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня дар дохили хона аст. як хонаш ремонт, дигар хонааш коробка аст без ремонт. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 190 000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. агар ки шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависен. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. сирошна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор, деҳаи боғистон. 7 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. мансар, падвал, гараж ҳам дора. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 170 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад ё ба дуконлата квартира алиш карда мешавад мега. агар ки каси харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар райони варзоб, деҳаи хорзор. 9 сотиқ заминай, хона деэтажай, 4 дар хона бо калидорош. таи хонаҳо ҳамаш падвалай. дарахтои мевадиҳандарам дорад. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 200 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи фархор, деҳаи шафтолибоғ. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона бо верандаш. об ва светаш ҳаст. гирдаш маҳкам аст. документош
100% аст. ремонти хона 50%. нархаш 180 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад бо саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агуҷо хонаи агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳаминҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, ҳамин духтари хуларо дастгириш кунед. ҳозир кӯрики каналиш дар ҳаминҷа пайдо мешавад. дуроен дастгирӣ кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.